имрӯз бо дили як директори первой линияма шод кардам. Барои звани серебряный директориш дастмонаи тилло равонаш кардам. Ба почта Россия апайманижа гирифтан, даромада букети гули зебо гирифтан ай салон ва туҳфаро бурда супоридан дар соҳибаш. Барои ина гул, ина падаркаи худам, ина браслет. Короче, духтарак дар бозор савдо мекунад, ҳам дар бозор савдо мекунад, ҳам торт мепазад. Хулоса ҳам дар ҳамин рӯза кати, ҳам дар тавелик быстри старт кати. Як галас звонида биромадаги рӯзи мебинем. Ура! Поздравляем! Моя красавица! Звони на вaqti чандум звонят, мы фаромуш кардем. Чи звонили? Золотой директором. Золотой, драгоценный иш айноми ман. И браслети наставник подарка кардани. Ина ту охир звонёда биромадаси успеват накадеси. Ассалому алейкум, апа хоҳарои азиз. Ина имрӯз ман ай тарафи наставницаи беҳтаринам як дастагили инами аҷоибот получат кардам. Бине духтаро, просто ҷом камтар тангай да магазинам духтаро. Ина бинен бо як браслети аҷоиботи дига апаи стораҷон барои ман равон кардиям. Машаллаҳ, просто машаллаҳ. Ина духтаро бинен ба и ғамхориҳои наставницаи мара бинен. охе хем хали наставница ки дора, ҳечка надора. бовар кунед духтаро. на ҳар кас дора, на ҳар кас да худо насиб мекунам хали наставница дора. тай раҳмати калон апаи стораҷон. вау, бинен аҷоибот, просто шикарна, просто духтаро. ина аз тарафи наставницаи беҳтаринам апаи стораҷон раҳмати калон. худованд гуфти гапо ки бараката айсартон бирезонаву худованд гуфти гапо аида зиёда кунатона.